Салом алейкум, апао хоҳаро, акаву додаро, тамошобинаи канали Тоҷдор.com. Рости гап, ҳафтаи гузашта як қонуни камтарак мушкилиовар барои муҳоҷирое ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди Кореяи Ҷанубӣ кор ва зиндагӣ мекунанд, яъне барои нелегалҳо қонун имзо шуда буд, мо барои шумо расонидем ва сабаби ҳамон қонун имзо шуданаш ҳамин буд, ки ҳамон як бародаре ки нелегал, яъне ғайриқонунӣ дар Кореяи Ҷанубӣ кор мекарда, ба мошинаш кӯдаки майдаакам мезана, мегиреза ва кӯдак шукри худо аллакай соз шидестай, ҳолаташо аз бин буд, соз шидестай ва ҳамон бародаре ки зада гирехта буд, чанд рӯз интерпол дода буданд. Хулас ба наздикӣ худаш худсарона омад, гуноҳаша иқрор кард. ҳозир як ҷараёни судиш рафтестай. Барои ҳава як-ду маълумоти дигар пайдо кардем. Як бародар мода алоқада буромад, фаҳмид ки амихел як қонун буромада будай ва нафарое ки нелегал зиндагӣ мекунанд ҳудуди Кореяи Ҷанубӣ озод буромада рафта наметавонанд ва ҳамон як чанд шарте ки дар ҳамон қонун зикр шудааст, ҳавая бояд иҷро кунӣ. ҳамин нафар ба наздикӣ ба ватан бармегардад. Мигратсиони служба рафт, ҳамаша фаҳмид ки ҳамин қонун чӣ зарару чӣ фоида дорад. Барои ҳавай ман галасавои сарнишини ҳамон бародара ҳозир мемонам, шумо гӯш кунем ва барои нафарое ки чӣ хеле корҳо ҳастай гуфта комментариёда бисёр савол метиҳанд, илтимос ман силкаи ҳамон видеое ки ман худам кор мекунам поёнда мондагиам дуроин тамошо кунем ва як чанд видеои дигар ҳам мемонам поёнда дар бораи техникаши дигар ва илтимос ҳамин видеора паҳн кунем, лайк монем, чунки ягон хештабори ягон бародаромо бо мебинанд, шояд ягон фоида мешавад, чунки агар ҳамин хабара нафаҳману худсарона буромадани рафтанӣ бошанд, агар пули билет чон мекун як $300 ё $400 месӯзанд, барое ки вая буромада рафта намемонад. خب ҳозир мемонам ҳамон видеора бо диққат гӯш мекунем, ҳамон галасавои сарнишинира. ин баъди ҳамин ҳамаша гузаштан ҳамихел номаш чи вай метиҳад, ҳамихел коғаз метиҳад. Депортатсия коғазашин. ин рост аэропорт рафта иммигратсиони бирна дар онда рост регистратсия гузашта мебаре. ина инҷа да бародаро як намуд коғазай ман дароӣ кард. ҳамин коғаза шумо да метиҳанд ва ин коғаз маънош ҳамин будай ки шумо оли дар Корея да ҳастену, лекин шуморо аллакай депорт задагиянд, депортатсия задагиянд, ҳамаш тайёра. Мақсад меравӣ аэропорт мигратсиони пеш ҳамин хел буд ки мигратсиони служба пешакӣ меравӣ, як чанд ҳуҷҷатро имзо мекунӣ, имзо мекунӣ, депортатсия мезананд, худшон мебаранд, баъд гусолит мекунанд, хулас мебурои меравӣ. ҳозир ин хел шидагӣ нест. ҳозир пешакӣ меравӣ, як чанд рӯз пеш билетта мегирӣ, мебарӣ. ҳозир ман бо мемонам гапоша, он бародара бо гӯш кунед. Ассалому алайкум бародари азиз. ин ҳамаи гапо рост. Иммигратсиони ман рафта ҳамаша гузаштам. номаши чи мана депорт задан, худовар хоҳад иншоалло насиб бошад сафара. мана ки мерафтагӣ бошад, агар маводо билет қати худаш гирад, агар билет вай нагирад, агар распишатка каранда кор билет желательно забони англисӣ бошад. агар забони русидор бошад, агар он приём намкунад. баъд рафта номаш чи билет кати паспорта метиҳад, чами билета дида ваён коғаз метиҳад. ҳамон анкетами чи пуркарандакор, ман сураташа пафта будам. ҳамон чи пуркарандакор, ном, фамилия, кай омадагӣ, куҷо зиндаи карӣ кадомш. хулас қоидааш ҳамин хел будай. билете вақте ки мигратсиони служба меравӣ, бояд билетат катид боша, печат кардагӣ боша, желательно ба забони англисӣ бояд боша, чунки ба забони русӣ қабул намекунад гуфтестай. ва мерен шумо имзо мекунен, уҷа дар поёнаш навиштагие ки
ман ба гардан мегирам ки визави режими ҳамин Кореяи Ҷанубиро ман вайрон кардагӣ ман ба гардан мегирам ва ба гардан мегирам ки дигар ҷиноятҳое ки дар рафти ҳамин кофтукоб мисол то рӯзи паридан тайёр кофтукоб мекунанд дар рафти ҳамин кофтукоб дигар ҷиноятҳои ман агар ошкор шавад ман ба гардан мегирам ва ҳама чӣ ҳукме ки нисбати ман ҳукм мекунанд ман қабул мекунам. хоб бародарон ҳамон маълумот буд. амира бародаро дар расонен лайк монен илтимос паҳн кунен. боқӣ бо ягон оянда ягон видео ягон хабаро шавад иншоалло кӯшиш мекунем расонем ва худтона эҳтиёт кунем. худоҳофиз. паноҳтон ба худо.